бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар ҳошияи сафари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати иштирок дар конфронси оби созмони милали муттаҳид ба шаҳри ню-йорки иёлоти муттаҳидаи амрико фарҳангиёни тоҷикистон иборат аз сарояндагону навозандагони шинохта барои тоҷикони муқими амрико дар ню-йорк барномаи дидании консертӣ ва намоиши ҳунарҳои мардумиро манзур доштанд. бояд гуфт ки тамоми оинҳои наврӯз сарчашмаи бузурги ахлоқиву тарбиявӣ, ҳамдигарфаҳмиву зебоӣ ва бунёдкориву созандагӣ мебошад. наврӯз дар баробари шукуфоии табиат шодиву сурур ва меҳрубонӣ оварда инсонро ба ояндаи нек, рӯзгори обод ва покизагӣ ҳидоят мекунад. баъд аз байналмилалӣ эълон гардидани наврӯз халқи тоҷик онро дар сатҳи ҷаҳонӣ дар баробари зиёда аз 300 миллион нафар сокинони сайёра ки ба наврӯз эътиқод доранд ҷашн мегиранд. хони маъмулии ҳафтсину ҳафтшин намоиши малакаҳои дастӣ ба маърази тамошо гузоштани оинҳои рангини наврӯзии хос ба миллати тамаддунофари тоҷик ва дигар анъанаҳои наврӯзӣ писанди меҳмонони ин базмгоҳи дидании намояндагони доираҳои ҳунарии тоҷикистон дар амрико шуд. аз сидқ иҷро шудани ҳар анъана ва сомон додани оинҳои наврӯзӣ аз он шаҳодат медиҳад ки ин ҷашни бостонӣ дар тиннати ҳар тоҷику тоҷикистонӣ маъво гирифта аз насл ба насл мегузарад. зимни баргузории ин ҳамоиши ҷашнии фарҳангиёни тоҷикистон дар амрико аз талошҳои хастанопазири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар роҳи муаррифии ҷашну оинҳои хос ба миллати тоҷик сухан рафт. лозим ба зикри хос аст ки мардуми мутамаддини олам ба хубӣ воқифанд ки тоҷикон аз ҷумлаи мардумони ориёи нажот буда аз қадимулайём соҳиби фарҳангу маданияти ғанӣ буданд ва офаридаҳои фарҳангӣ ва расму оинҳояшон ба тамаддуни ҷаҳонӣ чун дурдонаҳои пурҷило ворид гардидааст. аз ҷумлаи оинҳои қадимӣ ва пурғановати онҳо 4 ҷашни пуршукӯҳи оммавӣ наврӯз ва меҳргонанд ки ҳанӯз дар оғози фарҳанги башарӣ ташаккул ёфта аз он замон ҳаёти маънавию фарҳангӣ ва иҷтимоии ҷомеаҳои гуногунро мунаввар медоранд. гуфта шуд ки наврӯз яке аз қадимтарин идҳои тоҷикон ба шумор рафта рӯзи аввали баҳор, саршавии кишту кор, бедоршавии табиат ва олами наботот мебошад. мояи ифтихор аст ки наврӯз бо қарори маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид ба ҷашни ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. гуфта шуд дар ин барномаи мукаммали фарҳанги фароғатии ҳунармандони тоҷикистон дар амрико.